суратҳои акам. Инамиш акамай. Иш ҷиянман. Иш нумиш Бахтиёрай уш бурӣ. Ами ду нафаре ки фавтидан миён, не? Ҳардаш дар Москва дар метро авария шуда. Ба худат ки гуфт Абдулҳамид ки худат чӣ хел дарак ёфтӣ? Ман аз Гобунӣ омадам. Ба омадам гуфтанд ки акам авария шуда. Я ду кӯдак гуфт. Фаром. Ба хона рафтам. Телефон карда савдам. Гуфт ки акат гузашт. Ба и бачара ира кофтан наёфтам, ба ира дер ёфт. Саатҳои 11:30 буд. Намедонам. Я вақт телевизорамон ки маззам набуд. Телевизора гӯш кунам масъалаи ахбороти ҳамин Украина, ахбороти Россияра. ҳама передачаҳо каналамон ки дар бораи ҳамин чӣ рафта истай. Трагедия метро гуфта. Рафта истай. баъд ҳамин дилам жуваст ки худам намедонам чӣ кор кардан. Яра телефона гирифтам, бачама телефон кардам, сар кардам. Телефон мекунам, гудок мерава, телефона намебардора. чанд бор телефон кардам, набардошт. баъд гирифтам ҳарди ҷиянам хатишан яташа буд овардем. ҳардишам хатишон буд. номери ваё хати бурмадам. ай ваё куштаги да телефон. дига нашид я ду додарам ҳамҷа да дигар тарафо да. додари калоним да бурмадам телефон хати пурсидам. ай даро бардошт. ман гуфтам ки ҳамин хел гапай и додаро телефона набардошта истай. чӣ гапай? гуфт ки кардам станция номшам фромош. ҳам станцияи фалони да гуфтам ҳам хели чӣ шудай? эълон карда истай. ба гуфт ки ваё корошон дига ҷодай. маршрутшон охел нестай гуфт. зиқ наша ака гуфт. баъд намедонам соат чанд. бо ҳамин гирифтам телефони ҳамин башанда. гуфтам яке ховай. фикри ман чун куҷо рафт. телефон кунам гуфта телефон кардан гирифтам. чанд бор телефон кардам ки як вақт як кас бардошт. ман хиёлам бачама. алло гуфтам ки вай гуфт номи бачама гирифтам. гуфтам ки вай гуфт ки это сотрудник полиция гуфт. баъд ман гуфтам яки полисияда ғалтида ё ягон кор қати. гуфтам где хозяин телефона? гуфтам это Таджикистана беспокоит. вай гуфт ки это хозяин телефона попал в катастрофу. гап. вай гуфт ки ҳам хеле ҷуда ғалта. он попал в катастрофу. он пострадал. ман гуфтам дару берун бурмадам. гуфтам ишка нафама. где находится? гуфтам. вай гуфт ки он морге гуфт. погиб гуфт. ҳамин полисия. дига гап ма гум кардам. акама дӯст медоштам. чизе мегуфтам меовард. масалан чӣ мегуфти бештар? чӣ ваъда медод бо худат? чӣ меовард адресия? я планшет гуфтам, ура овард. телефон қати гап задам. планшет гуфтам. чӣ биёр гуфтам. я бачаи амакиём планшет гирифта буд. ҳавос кардам ба планшет биёр гуфтам. ба овард мадам. туи акам бурид. дар бораи ҷиянтон буд. ҷиянтон мешавад? ҷиянам
замочка میومد هر روز میومد اکام در روسیه بود و میومد خاتمه مای قپی میرفتیم هر جا میرفتیم چی نام داشت؟ بختیار و سنگی همی زموچکه دا بودگیش اکنون دامار دایده مردن و جنچم دستش سر بختیار دومتون آره چه خیلی بچه بود اومد بچه وزمین بچه سوز بود یه سال ده یه بار آمده یه 5 ماه 3 ماه یه بار آمده که قطعشون بیچاره پس روسیه رفته میومد همه خانه شون یه بار قطعشون 6 تیم چرچک کردن بچه مایدکش میدونستین چی؟ Maydashda men o'zim kalonchdagi hamma hovli. در همین حولی کلانشگی بود نه؟ هر دی بچه یک جدا کلانشگی یک جای کلاnshdagi یک جای کلاnshdagi یک جای کار میکردم یک جای مردم